Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 15 июни соли 2021 мебошад ва пешкаши шумо 16та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд. Аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра нархҳо аз 85 000 сомонӣ сар мешаванд. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шуморо дар корае. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, пештара Румӣ. 8 сотиқ замин, 4 дар хона. Документош 100% ягон проблема надорад. харидори конкретни боша савдо мешавад ва ягон варианти алиши фақат мошин қатъӣ мешавад. нархаш бошад 85 000 сомонӣ, бо савдоам дорад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 4 ошёна иборат аст. дар якум ошёнаш магазин мешавад. кришаш мансард. застройщикаш ҷдмм мурис мебошад, назди масҷиди Мавлоно 9 километр. иҷош бародаро хела дурай хулас. нархаш бошад 114 000 сомонӣ, савдоам мешавад ва алишам мешавад. бино айни ҳол сохтмонаш рафтаестай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак. як хонага квартира бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. ремонти нав дорад. дар пушти ҳукумати шаҳр қарор дорад. дар наздикиш садик, мактаб ва дарё ҷойгир аст. хона фурӯхта мешавад срочна ё алиш ба сехонага болоӣ маслиҳат мекунем. нархаш бошад 155 000 сомонӣ, бо савдоам дорад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. як хонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар 2 ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. дар Алберунӣ, шаҳри Ҳисор. кухни, туалет, ҳаммом, оби гарм, хунук, постоянӣ ҳаст, плюс гараж ҳастак. нархаш бошад 130 000 сомонӣ. дар цирк, шаҳри Душанбе хоҳиш кардан марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 2 ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат аст. рӯ ба рӯи цирк мебошад, пеши супермаркети Сафар. мактаб садик дар пеши хона ҳастай. нархаш 230 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам дорад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 5 сотиқ замин, фундаменти 3 дар хона рехтагиай бо масоҳати 78 метри квадратӣ, на он қадар дур аз дарёи Сирдарё. нархаш бошад 150 000 сомонӣ мебошад, бо савдо мешавад. дар Куйбишев қарор аст. свет, туалет, ҳама чиз 100%, колодецам дорад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 2 ошёнаи бинои советӣ. қарор аст дар 28 микрорайони шаҳри Хуҷанд. и якхонагара ба духонага табдил додагиянд. чистична с обстановкой фурӯхта мешавад. кооперативни домда, дар наздикиш магазин ва дигар чизҳо ҳаст. нархаш бошад 220 000 сомонӣ, савдоам мешавад,
ва алишам мешавад. Метавонем баъзур вариантатона пешниҳод кунем. аз 130 микрорайон квартира хоҳиш кардан марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 29 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст ва рӯпарӯи килим мебошад. 3 минут то роҳи калона. дар наздикиш мактаб ва садик, балкон дорад. обогревател, туалет ва ванна якҷа мебошанд. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. открытие лестница мебошад дом ва нархаш бошад 230 000 сомонӣ. савдоам мешавад, алишам мешавад. қарор аст дар 130 микрорайон, шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. як хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 9-ум ошонаи бинои новостройка дар маркази шаҳри Бохтар қарор аст. хона бе ремонтай коробка ва худи дом аз 12 ошона иборат аст. нархаш бошад 170 000 сомонӣ. бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ишам дар маркази шаҳрай, лекин аллакай бо ремонт. ду хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. дар маркази шаҳр қарор дорад, назди поликлиника ва ҳукумати вилояту прокуратураи вилоят. бо тамоми чизу чорааш ремонти нав дорад. нархаш бошад 245 000 сомонӣ. бо савдаам дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар Каратегинский колхози Россия, канечкаи маршрути 4А. ду дар хона бо кухняш, як хонаш ремонт кардагиай зиндагӣ кардан мумкинай. 5 сотиқ замин дорад. свет дора. ов 100 метр дуртар мебошад. бочка мебиёри худат. нархаш бошад $20,000. дар ноҳияи Рудакӣ ҷамоати колхози Россияда ҳисоб мешавад. ҳуҷҷатош 100%. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. савдоам дорад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. як хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 5 ошона иборат аст. хона бе ремонтай коробка ва нархаш бошад 150 000 сомонӣ мебошад. савдоам мешавад, алишам мешавад. аз ноҳияи Спитамен, Пештаранов, вилояти Суғд хоҳиш кардан марҳамат. ду дар хона мебошад, як этажа, ҳамаш бо масоҳати 55 метри квадратӣ. мутаассифона масоҳати заминша нагуфтагиянд. қарор аст дар кӯчаи Неъматҷон Тошматов. нархаш бошад 220 000 сомонӣ мебошад. савдоам мешавад бо ремонтай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, Рахшонзаминда, номи пешинаш Бошплок. қарибии больница тоқа косметикаи дарунош мондагия қати потолок. нархи хона бошад 150 000 сомонӣ. ҷои ширшай 6 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона, қати коридораш ва баняш. квартираи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Тулская област, Узловский район, Дубовка. дом ду этажа мебошад. дар якум ошонаш ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ фурӯхта мешавад бо тамоми техникаву мебелҳош. холодильник, стиральная машина, духовка, микроволновка, газовая плита, хулас ҳама чӣ меистад. нархаш бошад 900 000 рубл.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе се хонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ худи бино аз 5 ошёна иборат аст. хонаҳо ҷудо ремонт дорад, 2 подвал, об, свет, канализатсияи шаҳрӣ, ҳуҷҷатҳош 100%, дар пешаш 2 мактаб, 2 садик. хулас ҷои хуб мебошад, срочно фурӯхта мешавад. дар 104 микрорайон қарор аст. нархаш бошад 320 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. ягон савол бошад ҳатман дар комментария нависен ва дастгирии моро фаромӯш накунед. то боздид, барори кор шумода.